бародарҷонои азизи ман, аввалан саломи худро ба ҳамаи шумо мерасонам. баъдан аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунем ҳамин видеоро паҳн кунем. як бародари тоҷики худмон аз Тоҷикистон ба Москва мебиё, Домодедов, аэропорти Домодедовда. вақте ки аэропорт мебуро ба беруна мебурояд, то пеши ҳамун таксиёро мебиёяд, сумкаош, борош ҳама дар ҳамунҷа мондагӣ. як папкада документҳои кӯдакош будай. ҳозир ман номбои фарзандош чӣ мебуро дар инҷа менависонам. як папкаи мега сирх буд, дар дарунаш ҳуҷҷатҳои фарзандош будай. вақте ки бороша айдирини ҳамун коляска, ҳамун аробаи дирини аэропортҳо дада ҳастайку, айдирини ҳамун ароба, вақте бороша мегирад, дар мошин бор мекунад, ҳамун папкаи документҳоро дар ҳамунҷа аёдаш мебурорад, фаромӯш мекунад. хоб хай таксида мешинам мера, хулоса папка аёдаш мебуро. вақте ки мековани сусӣ дига пайдош накардесиян. агар ки ягон таксистои тоҷики худмон дар Домодедов кор мекунен, дар ҳамунҷо бошен, я интересоват кунен, я бинен, я пурсипос кунен, ё шояд ягонта ёфта боша, ҳамун ҳуҷҷатҳоро баргардонем ба ҳамин соҳибша. иншааллоҳ нур ало нур меша.